Салом дӯстон, боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Вақте шумо силкаро мекушоед, ҷа даунлоад нависагиа, даунлоада интихоб мекунем, бозиро дар Play Market нишон метавад, бозиро установка мекунем ва бозиро мекушоед. Ва ҳар 24 соат инҷа мо дар реклама нишон метавад. Чое ки дар интихоб мекунем, мо дар реклама нишон метавад ва дар инҷа мо $30 кор мекунем. Доллар и пули ҳамин бозие ки метавонем бо пули ҳақиқӣ алишиш кунем. Ё лидер барда интихоб мекунем, дар инҷа кадоме якум ҷо, дуюм ҷо ва сеюм ҷоро гирифтагиа, нишон додагиа ва чанд қадар пул кор кардагиа. Спина интихоб мекунем, дар инҷа мо реклама тамошо мекунем ва ба таври автоматӣ инҷа чанд қадар пуле ки биғалта кор мекунем. Ва опенава интихоб мекунем, мо дар реклама нишон метавад. Реклама бучид аз тарафи дасти рост крестика интихоб мекунем ва чархтоо мехӯрад. Ва ина ман $8 кор кардам, get it нава интихоб мекунем. Invite friends интихоб мекунем, дар инҷа мо силкаро дӯстонмон дароӣ мекунем, $100 барои як дӯстимон ки ба силкаи мо регистратсия мекунад кор мекунем ва 20% дига кор мекунем. Ҳамагӣ $2500 кор мекунем. Барое ки силкаро копировать кунем, sharing кода интихоб мекунем ва силкаро копировать мекунем, дӯстонмон дароӣ мекунем. Ва тарзи дигари пул коркунӣ, мо сандуқчаро мекушоем ва пул кор мекунем. Open нава интихоб мекунем, мо дар реклама нишон метавад, реклама тамом мешавад, аз тарафи дасти рост пропускатш мекунем ва крестика интихоб мекунем ва пул дар баланси мо мегзарад ва ина ман $9 кор кардам, бо get it нава интихоб мекунем. Start таска интихоб мекунем ва дар инҷа нишон додагиа ки барое ки мо пул гирифта бутонем, мо бояд ки регистратсия кардагӣ бошем ва 6 бор реклама тамошо кардагӣ бошем. Ва ма 6 бор реклама тамошо кардагиам, регистратсияш мондагиа. Ва тарзи дигари пул коркунӣ, мо бозӣ мекунем, пул кор мекунем ва бозиро интихоб мекунем. Дар инҷа нишон додагиа ки мо бояд регистратсия кардагӣ бошем ва 6 реклама тамошо кардагием ва ман регистратсия кардагӣ нестам. ва биё регистратсия мекунем ва аз тарафи дасти рост одамчаро интихоб мекунем поёнда ва sign in интихоб мекунем, ба воситаи Google аккаунтмон регистратсия мекунем. Дар инҷа ҷои регистратсия ва 6 бор реклама тамошо кардан ҳардаш галочка нишон додагиа, unlock нава интихоб мекунем. Download интихоб мекунем ва инҷа Android интихоб мекунем, бозиро дар Play Market нишон метавад, установита интихоб мекунем ва ҷадад мекунем ки бозӣ установка шава ва бозӣ ина дар телефони ма установка шид, играта интихоб мекунем, бозӣ сар мешава ва инҷа нишон додагиа ки чӣ хел бозӣ кардан мумкин аст. Ва мо аз боло кабутака ба рости ҳамин дар меорем ва вақте ки омад тамом мо буридем ва ҳамхел бозӣ карда пул кор кардан мегирем. Ва ина ман ҳозир 30 ҷон дорам, танга, қатъи, рубин ҳамаш 0. Вақте мо бозӣ мекунем, ҷонмон кам шидан мегирад. Як бори дига плея интихоб мекунем, ҳамхел бозӣ мекунем, меорем ба рост, ҳамин кабутака ба рости дар меорем, вақте овардем ва мо пул кор мекунем. Ва ина ман омадам, танга кор кардам, як рубин ва агар бихоҳед ки пултон як баробар зиёд шава, X-дара интихоб мекунем, шумо дар реклама нишон метавад. Аз тарафи дасти рост боло дар рекламаро маҳкам мекунем ва ина баланси ма 200 танга шид. ва ҷонмон 30 буд, 28 шид, 200 танга кор кардем, як рубин. Магазина интихоб мекунем, дар инҷа мо метавонем реклама тамошо 10 реклама тамошо кунем, 5 ҷон бигирем ёки 10 реклама тамошо кунем, барои ҳар рекламамон 8 танга кор кунем, 3 рубин. Воситаи рубин метавонем ҷон бихарем, 30 рубин, 30 ҷон мешавад. аз тарафи дасти рост сурати майкаро интихоб мекунем, дар инҷа мо инструменторо мехарем ва пулкоркунимон осон мешавад ва пулкоркунимон зиёдтар мешавад. ва значоки диюма интихоб мекунем, дар инҷа мо реклама тамошо мекунем, чархтоо мехӯрад, мо ба таври автоматӣ рубин, танга ёки ҷон кор мекунем. ва инҷа плеера интихоб мекунем, мо дар реклама нишон метавад, рекламаро маҳкам мекунем, чархтоо хурд ва ман 8 танга кор кардам. Окера интихоб мекунем, баъди 17 сония бо метавонем реклама тамошо кунем, танга кор кардан мегирем. значоки чорума интихоб мекунем, дар инҷа бошад. вақте мо 15 реклама тамошо кардем, 15 танга кор мекунем, ёки 10 раунд ки гузаштем, 15 танга кор мекунем. агар 20 раунд гузаштем, 20 танга кор мекунем дополнительно. ачия интихоб мекунем аз тарафи дасти рост ва дар инҷа вақте ки мо 5 раунд гузаштем, 5 танга кор мекунем, 15 раунд гузаштем, 10 танга, 25 раунд 15 танга, 50 раунд 15 танга ва барои ҳамин раундое ки гузаштан мегирем, бо инҷа дополнительно пул кор кардан мегирем. ва значоки охирона интихоб мекунем, барое ки тангаҳомон гум нашавад, мо бояд регистратсия кардагӣ бошем дар ин бозирам ва Google интихоб мекунем, ба воситаи Google аккаунтмон регистратсия мекунем. ва бо меоем дар бозӣ, ҷа галочка нишон додагиа ки мо дар бозӣ регистратсия кардагем, дар поён бошад. инҷа ман 208 танга кор кардагем. агар 10,000 танга кишид, ман метавонам пулма бигирем. ва инҷа бозиёро нишон додагиа, вақте мо раундҳоро гузаштан мегирем, нархошро нишон додагиа, пул кор кардан мегирем ва танга кор мекунем ва тангаро ба пул алиш мекунем. барои пулмона гирифтан значоки PayPal интихоб мекунем. пулмона метавонем дар кашлоки PayPal, Payeer, Gcash, Dana Cash ва TRX Tron бигирем.
ва мо пайра интихоб мекунем. Минималкаш 10,000 танга, 10,000 доллар, 10,000 доллараш 0,55 USDT мешавад. 5.5-6 сомони хидмат мешавад. Аҷа бо 14,000 агар кор карде 8 сент мешавад. 50,000 кор карде 50,000 ки кор карде 3 доллар 20 сент мешавад. 150,000 ки кор карде 10 доллар мешавад. Чанд қадари бисёртар ки кор карде вақте ба пули ҳақиқӣ алиш карде ҳамон қадар выгодно. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.